Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо Мега Бозор. Бародарони азиз, имрӯз мо қарор дорем Молбозор Регар, бозори Пахтабод. Имрӯз барои шумо навор кардем буқаҳои калони майда, буқаҳои симентал ва ангус. Видеоро то охир тамошо кунед, видео маъқул боша. Барои пешравии канали мо якта лайк монед, дар канал меҳмон боша, обуна шавед. Марҳамат, мо шумо якҷоя рафтем. Мана бародарон азиз, бозорда симентали калон, буқаи калон даромадагай. Ина бинед, фарбеҳ, калон, симентали тоза. Бозор нарх кард. Живой вес 29 сомонӣ надод. 2 сола будааст. Нархаш 35 ҳазор сомон. Ина бинед, хеле хушрӯ, нав. Баъд ин буқа савдо шуд. Кушта мегирад. 1 кило гӯшт 53 сомонӣ савдо шуд. 53 сум кушта мегирад. Савдо шуд 53 сомонӣ. Ана дӯстони азиз, симентал майда, гусолаш 4 моҳа будааст, 12 000 сомон мегирад. Ана симентал гусолаш 4 моҳа, нархаш 12 000 сомон. Yigirma ikkinchi 05. Hali 5 oylik bo'lgan yo'q. Ана бозор 9500, 10 000 сомон бозор нарх кардааст. Ана бародарон азиз, иҷода бо як буқаи калон парода ангус 25 000 сомон мегӯяд, бозор 22 500 сум нарх кардааст. 1,5 сола будааст. На бародарони азиз, иҷода дута буқа симентал 14 000 сомонӣ мегӯяд, бозор 10 500 сомонӣ нарх кардааст. 1 солаи 8 моҳа будааст. Қариб 2 сола. Ана бародарони азиз, бо якта симентал 16 000 сомон мегӯяд, бозор 12 000 сомон нарх кардааст. Ана бародарони азиз, иҷода бо якта симентал буқа калон савдо шудааст. 30 сомонӣ живой вес. Живой вес 30 сомонӣ савдо шудааст. Буқаи калон симентал. Ана бародарони азиз, буқа сиёла 15 000 сомон. Бозор нима қилdi? 13 000 сомон бозор нарх кардааст. Буқаи нағз. Ёши нечига экан? Сотиб olgansizmi? Ha? Uchga, uchga. Мегабозор, а? На, бародарон азиз, бо якта буқаи нағз сиёҳ 12 000 сомон. Бозор 10 800 сом нарх кардааст. Ҳе, мана. И чанд сола бошад? Ана 3 сола буқа, буқаи нағз. 9500 бозор нарх кардааст, нархаш 12 000 сомон. Дӯстони азиз, бо якта буқа 11 000 сомон, бозор 9500 сом нарх кардааст. Ана, бародарони азиз, бо якта буқаи нағз сиёҳ 12 500, бозор қанча? 10,5 дедиз, бозор 10 900 сом нарх кардааст. Ана, бародарон азиз, бо якта буқаи нағз талғир 11 000 сомон, бозор 8500 нарх кардааст. Ин necha yashar ekan bu? 2 yashar. Mana 2 sola buqa будааст. Mana бо якта буқа 10 000 сомон, бозор 9300 сом нарх кардааст. 10 000 сомон мегӯяд, бозор 93 кардааст. Дӯстони азиз, бо якта буқаи нағз сиёҳала 8500 сом. Ана бо якта буқа 9000 сомон, бозор 8300 сом нарх кардааст. Барои буниба нағз то 85 рафт, ана то 85 бозор нарх кардааст. Нархаш 9000 сомон. Ана, бародарон, бо якта буқа 9000 сомон, бозор 7000 сомон нарх кардааст. Ана бо якта буқаи сиёҳала 8500, бозор 73, 7300 сом бозор нарх кардааст.